Сархати хабарҳо. Ҳамла ба муфтии Тоҷикистон. Саидмукаррам Абдуқодирзода ҷароҳати сабуки ҷисмонӣ бардоштааст. Ҳалокати 51 тоҷикистонӣ дар ҷанги Русия бо Украина. Як ҷавонзани 25-солаи тоҷик дар Русия бо ҷурми маблағгузории терроризм 8 сол аз озодӣ маҳрум шуд. Тавсияи сафоратҳои Тоҷикистон дар Русия ва Беларус: муваққатан ба ин кишварҳо сафар накунед. Ва боздошти як зану шавҳар барои нашри наворҳои диққатҷалбкунанда бо ваъдаи алоқаи ҷинсӣ намуданд. Дар як сол беш аз 1000 нафар ҷавони шаҳватпараст ба доми онҳо афтодаанд. Салом, бинандагони азиз. Дар нашри навбатии барномаи навиди 7 рӯз аз студияи RTJ муҳимтарин хабару рӯйдодҳои ҳафтаи охири Тоҷикистонро манзури шумо мегардонем. Идибеки Саид ҳастам ва шуморо дар ин барнома ҳамроҳӣ мекунам. Ба муфтии Тоҷикистон нафаре бо корд ҳамла кардааст. 11 сентябр соати 17:20 баъди намози аср дар назди масҷиди марказии шаҳри Душанбе як нафар ба бадани раиси уламои Тоҷикистон Саидмукаррам Абдуқодирзода бо асбоби халандаю буранда задааст. Дар ин бора Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон хабар медиҳад. Гуфта мешавад, ҷинояткор сари вақт дастгир карда шуд, аммо шахсияти ӯ ошкор намешавад. Абдуқодирзода ҷароҳати сабуки ҷисмонӣ бардошта, баъди ташхиси духтурон ба хонааш рафтааст. Вобаста ба ҳодисаи мазкур аз тарафи мақомоти корҳои дохилӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, тафтишоти пешакӣ идома дорад. Аз оғози ҷанги Русия ба Украина ҳадди ақал беш аз 68 ҳазор нафар ҳарбиён, аз ҷумла беш аз 13 ҳазор ихтиёрӣ аз тарафи Русия кушта шуданд. Миёни кушташудагон 51 нафарашон шаҳрвандони Тоҷикистон мебошад. Ин оморро як таҳқиқоти бахши русии BBC ва Медиазона дар асоси иттилоот аз манбаъҳои боз, навиштаҳо дар ВАО, паёмҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва хешовандони фавтидагон ва ғайра муайян намудааст. Тавре дар таҳқиқот гуфта мешавад, миёни ҳалокшудагоне ки ихтиёрӣ ба ҷанг рафта буданд, хориҷиҳо низ ҳастанд. Онҳо рӯйхати 265 нафар ҳалокшудагонро омода карданд, ки миёни онҳо 51 шаҳрванди Тоҷикистон, 47 нафар аз Ӯзбекистон ва 26 шаҳрванди Қирғизистон низ ҳаст. Дар Русия ҷалби муҳоҷирон ба ҷанги зидди Украина аз соли 2022 бо ваъдаи маблағҳои калони пулӣ ба таври осон додани шаҳрвандии Русия ва ғайра оғоз шуд. Қаблан мақомоти Тоҷикистон иштироки беш аз 100 нафар зиндониро дар ҷанги Украина тасдиқ намуда буданд. Оғози моҳи апрели соли равон раҳбари Маркази фарҳангии тоҷикон дар Москав Хуршеда Ҳамроқулова гуфта буд, дар ҷанги Русия бо Украина 700 тоҷикистонӣ иштирок доранд. Омори дақиқ дар хусуси иштирок ва ҳалок шудани шаҳрвандони Тоҷикистон дар ҷанги Русия бо Украина нест. Мувофиқи моддаи 401 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон, зархаридӣ барои ҷалб ва иштироки ғайриқонунии шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон ва шахсони бешаҳрванд дар воҳидҳои мусаллаҳ, задухӯрди мусаллаҳона ё амалиёти ҷангӣ дар ҳудуди дигар давлатҳо аз 12 то 20 сол зиндон муқаррар шудааст. Дар Русия як зани 25-солаи тоҷикро 8 сол аз озодӣ маҳрум карданд. Зан, ки дар вилояти Белгород зиндагӣ мекардааст, ба маблағгузории терроризм гунаҳгор мешавад, хабар медиҳад РИА Новости. Гуфта мешавад, ки ин зан ба ақидаи созмоне, ки дар Русия террористӣ эътироф шудааст, шарик буда, бо намояндагони он робита дошта, ба суратҳисоби онҳо маблағ интиқол додааст. Ин маблағҳо барои бо пул таъмин намудани амалиёти ҷинояткоронаи ин гурӯҳ сарф мешуданд, омадааст дар ин хабар, вале гуфта нашудааст, ки чӣ гуна ва чӣ қадар маблағ фиристода шудааст. Ному насаби зан маълум нест, вале аз маҳкумшуда шаҳрванди Тоҷикистон ном бурданд. Суд ӯро бо моддаи шарикӣ дар маблағгузории терроризм гунаҳгор дониста, 8 сол аз озодӣ маҳрум кард. Нисбати чанд гумонбари ҳодисаи Крокус низ, ки мақомоти Русия аз онҳо шаҳрвандони Тоҷикистон ном бурда буданд, бо иттиҳоми маблағгузории терроризм парванда боз шудааст. Сафорати Тоҷикистон дар Русия ва Сафорати Тоҷикистон дар Беларус ба шаҳрвандони кишвар тавсия медиҳанд, ки аз сафар ба ин кишварҳо муваққатан худдорӣ кунанд. Сафоратхонаҳо рӯзи 10 сентябр бо пахши эълони сабаби онро ба идомаи сиёсати пурзур намудани назорати вуруди шаҳрвандони хориҷӣ аз сарҳади давлатӣ дар гузаргоҳҳои заминӣ ва ҳавоӣ дар Русия ва Беларус рабт доданд. Пас аз ҳодисаи Крокус, ки дар он мақомоти Русия тоҷикистониёнро гумонбар медонанд, назорат, тафтиш, фишор ва ихроҷи муҳоҷирони тоҷик дар Русия афзоиш ёфт. Тибқи иттилои Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон, танҳо давоми 6 моҳи соли равон беш аз 17 ҳазор шаҳрвандони Тоҷикистон аз хоки Русия ихроҷ шудаанд. Дар Душанбе як зану шавҳарро барои нашри эълонҳои диққатҷалбкунанда барои анҷом додани алоқаи ҷинсӣ дастгир карданд. Раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе аз боздоштшудаҳо Парвиз Бобоназарзодаи 31-сола ва Зебо Тошоковаи 27-сола ном бурд. Онҳо дар Одноклассники саҳифаи занона ба қайд гирифта барои анҷом додани алоқаи ҷинсӣ эълонҳои диққатҷалбкунанда нашр карданд, омадааст дар хабари ин ниҳод. Гуфта мешавад, боздоштшудаҳо бо ин роҳ аз ҷавонони шаҳватпараст дар шакли электронӣ аз 100 то 500 сомонӣ пешпардохт гирифта ба эҳтиёҷоташон сарф мекарданд. Тавре мақомот хабар доданд, ин ду нафар давоми як сол беш аз 1000 нафар ҷавонро фиреб доданд. Парвиз Бобоназарзода дар як навори видеое, ки мақомот нашр карданд, мегӯяд, хоҳишмандонро ҷалб карда ҳамсараш ба онҳо овоз мефиристод ва пас аз гирифтани пешпардохт онҳоро ба рӯйхати сиёҳ ворид намуда ба зангҳояшон ҷавоб намедоданд. Маълум нест, ки нисбати онҳо аз рӯи кадом модда парванда боз шудааст. Танҳо мақомот гуфтанд, онҳо дар ҳабси пешакӣ қарор доранд ва тафтишот идома дорад. Бинандагони азиз, ин барномаи навиди 7 рӯз аз YourTJ буд. Муҳимтарин хабарҳои Тоҷикистонро бо сарфи ками вақт аз сомонаҳои мо дар Телеграм, Инстаграм, Фейсбук, Ютуб, Тикток, Вконтакте пайгирӣ намоед. Хайр.